Ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созаен хубен, саломатиётон хубай, настроенотон созай. Имрӯз бародаро бо як навори пачкаи дига барои шуморо тайёр кардагем. Бисёри бародаро аз пачкаҳо модару хонаҳои хушона дар ватсайт мо рӯӣ карданд, гуфтанд ки реклама кунем. Бародаро мо як ду рӯз кор доштем, имрӯз бекортар шудем, ози ҳамвора гап мезанем. Нархҳои беҳтарин айда охи, нархҳои арзон. видеои имрӯзаро то охиша тамошо кунен, ҳамаш мефаҳмед. ва аз ки ҷо хона дар кораед, ки ҷо замин дар кораед, ки ҷо квартира дар кораед, дар комментария бинависед. Агар ман арзонтар шаёфтам, барои шуморо инам хел реклама мекунам бародаро. ва дастгирии моро ҳам фаромӯш накунед, чӣ хеле дастгиритон гарин истидаги ҳаму як дона лайки бепла агар битонем биҷиқен ва ҳам видеоро дар имоатон падилица кунед. агар ягон кас ягон чизи фурӯшӣ дошта бошед, нами рақамҳода танҳо дар ватсапш бинависен. рафтем ҳама каса. дӯстони азиз, навора сар кардем, як ҷода ёнбош кунен, видеои моро то охириша тамошо кунен. бародарои хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Левакан, номи пештараш Сарбандай, тарафи Воднико да нависагиай. тарафи шаҳри Сарбанд, тарафи Воднико будай. бародаро 6 сотиқ замин дора, 3 дар хона дора, кухни, аловхона, баня, ҳоҷатхона ҳастай. ремонти хона замонавия, ремонтиш 100%. нахе сумамети бародаро медрои дар хона зиндагӣ мекунӣ, ягон расходи дига намекунӣ. чӣ хеле гуфтам бародаро, дар шаҳри Левакандай 6 сотиқ замин, 3 дар хона, нархиш 225 000 сомонӣ мега. гуфтагие ки касе харидори аниқ боша бо арзон мекунем. ина номерои телефонаш, номерои Тоҷикистона, маълумоти бештара метавонем ки дар ҳамин рақамҳо занг бизанем. дӯстони азиз, эълона давом метем. дар видеои пештара замин гуфта будан аз ноҳияи Ёвон. бародаро ина якта замини арзон ёфтем, леки нархш гарини арзонай. хоб замини фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, 8 сотиқ замин дора бародаро ва намо як хонаи времянкаи дига дора. ана фундаменти гирди замин рехтагиай. ҳамаш 100% гуфтагия, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. алиш ҳам мешавад ба ягон сечкаи объёмни ё Toyota Corolla боша, алиш мекунем гуфтагиай. чӣ хеле гуфтам бародаро, 8 сотиқ замин нам хонаи майдаҳак, нархиш 50 000 сомонӣ мега. чӣ хел нархи арзон, да бовар кунен. 50 000 сомон ё алиш мекунӣ ба ягон мошин. ина номерои телефонаш занг бизанен. бародаро эълона давом метем. ана касе тамошо кардесем бародаро, имконият боша лайка биҷиқена ва ҳами видеоро дар имоатон падилица кунен ва аз ки ҷое ки замин хона намондесам дар комментария бинависен. ман арзонтар шаёфтам, барои шуморо реклама мекунам. бародарои замине десен қарор дорад дар ноҳияи Данғара, 2 сотиқ замин дораву як истрои материалаш овардагӣ будай, фундаментчам рехтагӣ будай. бародаро 2 сотиқ дар ноҳияи Данғара, нархиш 20 000 сомонӣ мега. бародаро 2 сотиқаи як мисол фундаментш рехтагӣ, як истрои материалаш овардагӣ 20 000 сомонӣ мега. ина номерои телефонаш, касе харидор бошен занг бизанен. дӯстони азиз, эълона давом метем. бо диққат бошед. замини фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Кушониён. бародаро дар ноҳияи Кушониён 20 сотиқ замин дора, як истрои материалшам овардагӣ будай. соҳиби замин мега ки замини фурӯшӣ дар ноҳияи Кушониён, гирдаш ҳамаш маҳкам кардагиай, 20 сотиқай, чанд сотиқи дар кор боша метем. ҳозир 20 сотиқ дора бародаро, чанд сотиқиш мода дар корай, мақсад медодиян. оби светаш 24 соат ҳастай, айраи Калон 3 километр дуртар будай, ай шаҳри Бохтар 10 километр. хай нашод нархиш бо мисол маслиҳат мекунем гуфтагиай. бародаро нархша 70 000 сомонӣ мега, 20 сотиқай. ина номерои телефоно занг бизанед. бисёри бародаро ай ғарибӣ тамошо мекунанд ё ай Тоҷикистонам тамошо карда буданд, гуфтанд ки ай шаҳри Душанбе хонаи арзон бимонем. бародаро ина хонаи арзон қарор дорад дар шаҳри Душанбе, деҳаи Навбунёд 4. мошинбозор нарафта бародаро, пеши заправкаи Фирӯзда будай, 5 сотиқ замин дораву 2 дар хона, ҳоҷатхона ҳамом дора, ремонти хона миёнае, гирдаш маҳкаме бародаро, дарвоза дора. чӣ хеле десен, айраи Калон қариб я 300 метр дуртарае. нарша бародаро 90 000 сомонӣ мега, бо арзонам мешава. 90 000 бародаро, 5 сотиқа, 2 дар хона, қариби мошинбозор нарафта бародаро, тарафи заправкаи Фирӯз. ина номерои телефонаш занг бизанен, имо дора.
дӯстони азиз, эълона давом метем. мегзарем ба хонаи навбатӣ, хонаи фурӯши дигари бардро. хоб ин хонаи дестиян бардро қарор дорад дар шаҳри душанбе дар ноҳияи шоҳмансур каратегинский дкадагиай. 2 сотиқ замин дораву 3 дархона, хонаҳо коробкаанд. соҳиби хона мега 3 дархона ана пеш веран дора, ошхона, анҷомхона, ҳоҷатхона дора. хонаҳо чӣ хеле гуфтум бардро беремон, коробка. нархша 105 000 сомонӣ мега, арзонам мекадай алишам. на номерои телефонаш маълумоти бештара занг мезанед. бардро эълона давом метем. ана лайкора фаромӯш накунед ва дар комментария бинависед ки аз куҷо хонаи арзон шумо додар кора. ман агар арзонтар шавифтам барои шумо намхел реклама мекунам. дӯстони азиз, хонаи дестиян қарор дорад дар ноҳияи хӯросон 9 сотиқ замин дораву 2 дархона. хонаҳо ремонт кардагие мега. хуб, соҳиби хона чӣ гуфтагия? гуфтагия ки хонаи фурӯшӣ дар райони хӯросон, шаҳраки меҳнат, расведа будай 2 дархона, 1 кайлдор, анҷомхона, дегдонхона, ҳамомдора, оғили 6 метраи дига ҳам доштай. илтимос беҳуда занг назанед гуфтагия бардро. ин хонаи дестиян бардро нархиш 120 000 сомонӣ мега. 9 сотиқаи 2 дархона 120 000 сомон бардро дар ноҳияи хӯросон. бо як бор дига такрор мекунам. ина номерои телефонаш маълумоти бештара занг бизанед. дӯстони азиз, касе тамошо кардед, сай мегзарем ба квартираҳои фурӯшӣ. ба хотири квартираҳои арзон бардро ҳамун лайкам бижиқен. дӯстони азизи, квартираи дестиян қарор дорад дар шаҳри Истиқлол, сехонага квартира дар якум этаж қарор дорад, 65 квадратни метр, домои пештарай, хона ремонт кардагиай, чӣ хеле дестиян бардро то дарш амалиш кардагиай, дари беҳтарин задагиай. хонаҳо ремонт кардагиай мега. сехонага дар якум ошиёна қарор дорад, дар маркази шаҳри Истиқлолай, мағоза, дорухона, мактабам наздик будай. нархша гӯш кунем бардро. сехонагай нархиш 120 000 сомонӣ мега дар шаҳри Истиқлолай. ина номерои телефонаш, номерои Тоҷикистонай. бе ташвиш бардро занг бизанед, квартираи арзона бихаред. дӯстони азиз, эълона давом метем. фақат навор мекунем ки аз шаҳри норак бардро чота квартираҳо камтаракай. ана имрӯз бардро мо як квартираи арзонтар барои шуморо ёфтем, ҳаракат кардем. хуб, яххонага квартира чӣ хеле гуфтам дар шаҳри норакай. яххонага дар 4 этаж 29 квадратни метр, пеши вокзал дабудай, домои пешина. хона бардро ремонт чихай средняй, миёна бигем мешава. соҳиби хона мега ки дар ами шаҳрай овусвет 24 соат ҳастай. яххонага дар шаҳри норак нархиш 125 000 сомонӣ мега бардро. 125 000 сомон яххонага. ина номерои телефонаш занг бизанед. дӯстони азиз, эълона давом метем. ин квартираи дестиян бардро қарор дорад дар ноҳияи Фархор. дар ноҳияи Фархор бардро хушӯ гӯш кунед. сехонага квартира дар 2 этаж қарор дорад, домои пешинай, хона ремонт надорад. дига маълумотош навистагӣ нест бардро, фақат навистагӣ ки хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Фархор дар 2 этаж дар маркази шаҳраш будай. нархиш 125 000 сомонӣ. гуфтагие ки касе харидори аниқ боша, арзон мешава. сехонага бардро 125 000 сомон. ина номерои телефонаш, метавонед ки занг бизанед, хонаи арзона бихаред. бардро эълона давом метем. анаи квартираи дестиян бардро бисёри бардрои ғариб монаи Тоҷикистонам хоҳиш карда буданд ки квартираи шаҳри Кӯлоб бимонед ягонта арзон боша. бардро квартираи фурӯшӣ чӣ хеле гуфтам қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. яххонага дар 3 этаж қарор дорад, 33 квадратни метр, райони Гулҷаҳон нависагия бардро. райони Гулҷаҳонам хеле хай гуфтагия, домои пешина, хона ремонт кардагиай. соҳиби хона мега ки яххонага дар 3 ошиёна ҷойгирай, назди кафе Гулҷаҳон, 10 микрорайон, назди садиқи 7 арзон мешава. нархша 125 000 сомонӣ мега бардро. яххонагай дар шаҳри Кӯлоб. ина номерои телефонаш занг бизанед. бардро апашкоҳ модарое ки гуфта буданд аз шаҳри Ҳисор мода квартираи арзон биёвен. бардро ина квартираи арзон қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. чӣ хеле гуфтам, яххонага дар 4 этаж қарор дорад, 39 квадратни метр, дом бардро навастройка, хона без ремонт, коробка.
соҳиби хона гуфтага ки яҳуҷурага коробка дар 4 этаж қарор дорад. бинои мазкур дар назди стадионай дорои техпаспорт бародаро дорои техпаспорт мебошад. об, свет, канализатсия ҳамаш 100% оформления дар нотариус гуфтага бародаро. нархиш 125,000 сомон. як хонага дар шаҳри Ҳисор бародаро. бо як бор дига мегумтон ина номерои телефонаш занг бизанед. дӯстони азиз, ин буд навори хонаҳои фурӯши имрӯза. касе то охири видеоро тамошо кард, дар комментария рақами 1 бинависен. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеоро тамошо кардем. ва агар навори имрӯза шуморо махкул шуда боша, ҳам як дона лайки бепала биҷиқен ва битонед ҳамин видеоро дар имоатон падилиса кунед. ва аз ки ҷое ки замин, хона, квартира намондум бародаро дар имрӯза видео дар комментария бинависен. агар ман арзонтар шаёфтам, барои шуморо намхел реклама мекунам. раҳмат барои дастгиритон бародаро. раҳмат ки мисоли хелат хона харам нестен, дар комментария фикрҳои беҳтарин менависен, дастгирӣ мекунед. зинда бошен, худо нигаҳбонтон боша, худона эҳтиёт кунед. хайр.